Куҷи мо тез ра бигар, ӯ бозор маҳкам шуд. Ба кай мерем худмо? Насиб бошу, мардак, ҳамин мерем, як Опел Караван мегирем. Опел чӣ? Караван. Э, не, занак, оли ҳамин мошини нормальный Мерседес ай. Бо коробкаш автомат боша, занак, зурай. Мерседес дар кор нест, мотори Мерседес дуай, вай расход бисёр дорад, дар кор нест Мерседес. Опел Караван мотори 1,6 қити мехарем. Караван бурои чӣ зурай, мардак? Ҳам ту иса ҳай мекуниша, ҳам қуфош ҷои кушодай, бошгоҳи чӣ мона, шир мона мебинем. Мо хиябори ширфурӯшӣ мерем ку, ана бурои ана моқа ҳамун зурай. Ҳо, ра бигар, ҳамин чизе ма гуфтум, мо охи бохта гап нишон бидем. Ассалому алайкум. Во алайкум. Срестомем, боби, бояд бирем мо. Ядам, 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 охи. Нағзу ки аҳволото? Раҳмат, шумо созем, боби, хубе? Шукр. Ҳар рӯз ито ҷуфтак ҷуфтак намедидум то на. Ирӯз ҷуфтак ҷуфтак суҳбат карда рафтосен, ҳам чашмум роҳат кард. Давраҳои ҷувонии худум ба хотирум зад. Ҳами қизеби девсен, ҳами хушрӯ суҳбат карда рафтасен, ки дар ҳаму шуморо нигоҳ мекунад, сафартон бехатар. Бирен аку, бирен. Бирем, ҳамин Зафарҷон, я мошин бигирам бутум. Чӣ мехарӣ? Мошин, мошин. Во, Зуфарда? Ҳо. Оҳи, айбам шу ака, ой, Зуфарҷон ҳеҷ кор намекуна. Мана ягон даромад надора, ягон танга. И чӣ, ба кудом пул шумо мошин мехарен, ака? Чӣ хе бекор, боби, чӣ хе бекор? Зуфарҷон агар кори давлатирам ки накуна, зато дар хона, дадри ҳавлимон оғил дукор мекуна ку, говор алаф метия. Ҳо. Ин ами кор будай? Қак алаф мефуриди пеши говду, мехӯрдай. Ҳамиам корай, боби. Чӣ кора дури оғилду, чӣ кора, чи? Ана ай ана ми алафтаиш ойликоши ҷамъ ки дига мебурам, мошин мехарам, метумша. Охи, алаф метия, ба ту чӣ даромад мекунӣ, аку? Э, боби, алаф метия гов, вақте ки шикамши сер киди, гов чӣ метия? Шир. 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 О, мо шир мефурӯшем ку, боби, худат Чака. медонӣ, ҳар саҳар мехарем. Ҷирғот. О. Аёдум буромдай, дуруст, охи, мо ҳар саҳар ай шумо шир мехарем, шукри худо. Ини кампирам шир меёру ку, мана ордоу мекуна, ордбирон мекуна, ширкуду мекуна, ширбиринҷ мекуна, ҳар саҳар ба навбат якти яктиш мепуза. Е, роҳате, раҳмат, ҳай, шир то шири бимазайда. Ба мо говорам зур нигоҳ мекунем да, боби. Чӣ хеле? Мо говомона ҳар бега қити нами Зафарҷон ку як ҷои шланги ин медора, худам фери мерезам, щётка қити мешӯем шона. Говамона полный мешӯем ҳар бега, бадри оғил медроянд. Оғили саҳар, обед, бега айхонада оғили бисёр мерӯем. Бо алафор Зафарҷон дона дона хушрӯ куда ҷудо мекунем, ки ягон ҷошта алафи қоқ набош, ки бо гов бихӯра. Ҳо, мо ҳамин говамона эҳтиёт мекунем, боби, ки то бас гуфтана. Моҳӣ, моҳӣ. Ҳо. Не, хайк, ба ҳамин қадар эҳтиётам ки кини, ӯ гове надоре шумо, ба ака, ба чанд литр шир мегирен, ака, ҳар рӯз? 10 литр шир метиҳам, боби. Хай, 10 литр шир як ба мошин гирифта мешидай. Оба намеша, боби. Чӣ хел, ака? Ҳина мехе, 5 литрши худмон мехӯрем дар хона, гудуко қити ҳар сари. Ай. 10 литри дигишо мефурӯшем. Буй, ҳоли би, ҳоли би, ҳоли би, би, чанд литр шир мегире? 10 литр, боби, 10 литр. Панҷ тиша худтон мехӯре? Ҳо, боби. Оба, ҳамагӣ 5 литри дигаш мемону ку, чӣ хел шумо 10 литр мефурӯшед? Оба, ову ҳисоб намекунӣ, боби.